Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Аммо боша оғоз мекунем аз Нурулло Алиев. Чанд соат пеш Нурулло Алиев хабар дод ки барои тамринҳо ва аввалин муҳорибаи худ дар ташкилоти UFC ба Амрико сафар кард. Алиев дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин аксро гузошта навишт: 36 соат роҳ, 105 рӯзи тамринӣ, 52 рӯз то муҳориба. роҳ ба сӯи орзу, навиштааст Алиев. хотиррасон мекунем ки Нурулло Алиев аввалин муҳорибаи худро дар UFC бояд ки рӯзи 25 феврал гузарона. Аммо то ҳол ташкилоти UFC саҳнаи муҳориба ва номи рақиби Нуруллоро расман эълон кардагӣ нестанд. Барои ҳамин дӯстон умедвор мешавем ки онҳо ба наздикӣ ин муҳорибаро расман эълон мекунанд. Ба худи Нурулло боша роҳи сафед ва тамринҳои хуби беосеб орзумандем. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. Акнун шумо метавонед аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. дӯстон, боз як хабари беҳтарини дигар. шаби гузашта ташкилоти ACA ҷадвали рейтингии худро тағйир доданд ва акнун ду варзигари тоҷик дар рейтинги ACA ҷой гирифтанд. акнун Аъзам Ғафоров дар рейтинги вазни 57 килограмми ACA дар ҷои дуюм қарор дорад. пеш аз ин Ғафоров дар ҷои ҳафтум қарор дошт ва баъди бо тариқи нокаут ғолиб шуданаш ӯ 5 зина ба боло рафт ва акнун Аъзам яке аз довталабони асосӣ барои камарбанди ACA шуд. хотиррасон мекунем ки чемпиони ин вазн Имран Букуев аст ки онҳо бо Аъзам Ғафоров аллакай як маротиба дар қафас вохӯрда буданд ва Аъзам дар ҳамон муҳориба ғалаба ба даст оварда буд ва шояд ки ба наздикӣ мо реванши онҳоро барои камарбанди ташкилоти ACA бинем. ана дуюм варзигари тоҷик боша ин давлатманд Чӯпонов аст ки дар вазни ним сабук баромад мекунад ва ӯ дар рейтинги вазни ним сабуки ACA ҷои даҳумро ишғол кардааст. ӯ низ дар муҳорибаи охирони худ рақибашро бо тариқи нокаут шикаст дода буд. мо ҳам Аъзам ва ҳам давлатмандро табрик мекунем ва ба онҳо муваффақият орзумандем. шаби гузашта UFC Russian дар саҳифаи расмии худ акси Дана Вайтро гузошта навиштанд ки шумо киро дар UFC соли 2023 дидан мехоҳед. ӯро дар поёни ҳамин акс ба қайд гиред ва яке аз варзигарони машҳури тоҷик Лоиқ Раҷабов ин аксро дар сториси худ чоп карда чунин навишт: бародаро, дар комментария медонем ки чӣ кор кунем. ма тайёрам, фақат шартнома монда, навиштааст Раҷабов. ва дӯстон, аз ин ҷо фаҳмида мешавад ки шартномаи Лоиқ Раҷабов бо ташкилоти PFL ба анҷом расид ва акнун Лоиқ агенти озод аст ва хоҳиши бо UFC шартнома бастан дорад. барои ҳамин дӯстон умедвор мешавем ки соли 2023 мо Лоиқ Раҷабовро низ дар UFC мебинем. ногуфта намонад ки Лоиқ Раҷабов бо ширкати менеҷерии Али Абдулазиз ҳамкорӣ мекунад ва чӣ гуна ки ҳамаамон медонем, Абдулазиз корҳои муштариёни худро хуб пеш мебарад ва умедвор мешавем ки барои гузаштани Лоиқ ба UFC ӯ низ саҳми худро мегузорад. аммо фаромӯш накунем ки аз ҳама зиёд нақши асосиро худи варзигар ва мухлисони ӯ мебозанд, яъне шумо дӯстон. барои ҳамин дастгирӣ карданро фаромӯш накунед. имрӯз дар интернет наворе паҳн шуд ки ҳозир худи шумо дида истодаед ва дар ин навор президенти UFC Дана Вайт бо ҳамсари худ ҷанҷол карда истоданд ва онҳо ҳатто ба якдигар даст бардоштанд. сомонаи TMZ хабар медиҳад ки ин кор шаби соли нав рух додааст ки ҳам Дана Вайт ва ҳам ҳамсараш маст буданд. худи Дана Вайт ин кори рухдодаро чунин шарҳ дод: ма аз он шахсоне ҳастам ки доимо мегӯм ки мард барои занро задан ягон баҳона кофта наметавонад ва акнун ман ин чизро дар ин ҷо гуфта истодаам. ин яке аз он ҳолатҳои бадтарин аст. ман шарм карда истодам. мо 3 фарзанд дорем ва мо ин наворо ба онҳо нишон додем. ҳозир мо зиёдтар дар фикри оилаамонем. оиди ин кори рухдода одамо фикру ақидаҳои худро доранд ва фикру ақидаҳои онҳо дуруст аст, махсусан дар ҳолати ман. ягон вақт ба сӯи зан даст набардорем, гуфтааст Вайт. ва дӯстон, дар ин ҳолат ин суханҳо ба сари одам меояд: аз мастӣ ба пастӣ.
умедвор мешавем ки ин кори рухдодаи онҳо ба хубӣ ҳал мешавад, чунки ҳамаи мо одамем ва ҳамаи мо хатогӣ мекунем. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен то бозидид хонободу сарбаланд бошен.